азизов Somoni Ilhomjonovich соли таваллудаш 1998 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Кӯлоб маҳаллаи чарамгарони Поён даст ба ҷинояти махсусан вазнин яъне куштор задааст. ӯ бо Пирумшоева Омина Аҳтамовна соли таваллудаш 2002 сокини шаҳри Кӯлоб муносибати ошиқона доштааст, вале волидони азизов Somoni писари худро бо дигар ҷавондухтар мехостанд оиладор намоянд. аз ин Пирумшоева Омина огоҳӣ пайдо намуда санаи 11 майи соли 2021 ба хонадони арӯзшавандаи азизов Somoni меравад ва ба онҳо аз ишқварзии худ нақл мекунад. маҳз чунин ҳолат боис мегардад ки маъракаи домодии азизов Somoni баргузор намешавад ва азизов Somoni ба қаҳру ғазаб омада бо мақсади ба қатл расонидани Пирумшоева Омина ба бозори марказии шаҳри Кӯлоб рафта як адад корт харидорӣ менамояд. сипас ба манзили истиқоматии Пирумшоева Омина рафта ӯро бо роҳи фиреб ба теппаҳои ҳудуди деҳаи чаманзори ҷамоати деҳоти зарбдори шаҳри Кӯлоб бурда бо истифода аз корт 3 маротиба ба узвҳои ҳаётан муҳими ном бурда яъне қафаси сина ва пушташ зарба зада ӯро ба ҳалокат расонидааст. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати азизов Somoni Ilhomjonovich аз тарафи прокуратураи шаҳри Кӯлоб парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 104 қисми 1 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида дар рафти тафтишоти пешакӣ қарор дорад.